салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ман бо шумо ҳастам хосият ёрова ва ба наздикӣ ман дар канали таҷимама як видео монда будам дар бораи як рӯзи истироҳат дар норак. азбаски зери он видео бисёр саволҳо овиди дар куҷо будани ин бӯстонсароҳо, дар куҷо истироҳат кардем, нархи истироҳат, чанд пул барои даромад додем, умуман чанд пул роҳгиро кардем, бисёр саволҳо буд. ба ҳамин хотир ман хостам як видеои аловида барои шумо пешкаш намоям. чӣ тавре ки ба шумо гуфтам, мо ба шаҳри норак рафта будем ва аз шаҳри душанбе то он ҷо таги 70 километр роҳ мебошад. хушбахтона дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар навор мебинед, роҳҳо хеле дар ҳолати хуб қарор доранд. фарш ялақостиам вем мешавад. тамошобинони азиз, мо таги 1 соату 30 дақиқа до норак расидем аз марказ ва чӣ хеле ки мебинед, ба даромадгоҳи норак расидам. аз ин ҷо баъдан ба тарафи рост гаштем. ба ин бӯстонсароҳое ки мо истироҳат кардем ба ду роҳ рафта мешавад, вале айни замон яке аз роҳҳо азбаски пул яъне мост дар таъмир қарор дорад, яке аз роҳҳо ки ба даруни шаҳр мебурданд, айни замон корношоям шудааст. дӯстони азиз, ана мо ба ҷои муайян шуда расидем ва ман ҳозир камтар дар бораи ҳамин бино ба шумо нақл мекунам. дар якум ошёна, тамошобинони азиз, як меҳмонхонаи барҳаво ҳаст ки шумо метавонед дар ин ҷо масалан ягон ғизо оварда ба 1006 хӯред ва дар ин ҷо инчунин телевизор, музикальный центр, танцплощадка, яъне майдончаи рақсӣ низ ҳаст. албатта ки кондитсионер ҳаст ва анаме хеле як манзараи зебо ба берун ҳаст ки метавонед ранги балкон аст баромада тамошо кунед ва боз дар ин ҷо кухня ҳаст, плита, чизе ки дар кораи масалан тифал, ҳамааш дар ихтиёри шумо аст. шумо метавонед аз тамоми ҳамин чизо истифода баред ва метавонед дар ин ҷо як рӯз, метавонед соатаки 10 рӯз ва чанд вақте ки хоҳед ҳамин қадар соат шумо метавонед ки ин ҷоро иҷора гиред. дӯстони азиз, рости гап мо аз саҳар то бегоҳ иҷора гирифтем. ин ба маблағи 700 сомон ба мо ғалтид. масалан мо ду гурӯҳ омадем, ду оила, як оила соатҳои 10 омад ва мо қариби соати 12 омадем ва дар умум то соати 5 дар ин ҷо қарор доштем ва 700 сомонӣ барои ҳамин супоридем. ба фикрам барои як шабонарӯз 1000 сомонӣ иҷорапули муайян шудааст. дӯстони азиз, дар ин ҷо боз манам хеле табчан ҳаст, бо ҷое ки телевизор тамошо мекунанд ҳаст дар поён. боз дар боло хонаҳои хоб ҳаст, яъне барои кӯдакон. агар шумо оилавӣ мисли мо биёед барои ягон шаб истодан, кӯдаконатон метавонанд дар хонаи алоҳида хоб раванд. мо ки фақат рӯзона омадем, ин ҷо кӯдакон либос иваз карданд ва занҳо намоз хонданд. манам хел хоначаҳои пастак ҳаст, ҷой барои падару модар барои хоб рафтан ва дар дарун ҷои кӯдакон. рости гап кӯдакони мо ҳам хеле саросима либос кашида партофта обозӣ рафтан, ҳама ҷоро қариб гӯем беспорядок карданд. хоначаҳои пастак, хоначаҳои салқин, дар ҳама ҷо кондитсионер гузошта шудааст ва дар ана он тараф ба фикрам амборхона аст. манам ин ҷо ба фикрам амборхона аст ва дар берун чӣ тавре ки мебинед кӯдакон бозӣ доранд, оббозӣ карда истодаанд. дуто бассейн ҳаст, якта бассейн барои одамони калон ва якта бассейн барои кӯдакон ва дар ҳавлӣ шумо метавонед ки мошинатонро дароварда монед. бо дар ин ҷо ҳаст ҷойҳои таом тайёркунӣ дар ҳавои кушод. дар ин ҷо низ холодильник ҳаст, ҳамааш кор мекунад. ҷои
дегу табақшӯӣ ва манами хел таҳдагиҳо сохтагиан махсус ана ду ҷо ҳаст барои хӯрокпазӣ. шумо метавонед ба ҳазур ош мепазед, кабоб мепазед, дар ин ҷо чӣ хеле ки мехоҳед ҳамон хел пазед. Мангал ҳаст барои шашликпазӣ ва мана басенои гуфтагиам, яке барои калонсолон ва дигаре барои хурдсолон. дар мо фақат як басейн об дошт тамом вақте ки мо омада будем. дӯстони азиз, мо аз ҳо анамон тараф ба бари анамон кӯҳҳо то хӯрда ба ин тарафи ҳамин бӯстонсароҳо омадем ва аз ин ҷо маълум аст ки чӣ хел мошинҳо ба тарафи шаҳр ҳаракат мекунанд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо чанд нафар ғайри мо истироҳат карда истоданд. мо рӯзи кори рафта будем, яъне рӯзи ҷумъа, ва имрӯз фикр мекунам ки одам камтар буд. ба фикри ман рӯзои истироҳат, яъне шанбе, якшанбе шояд одамо зиёдтар ба ин тараф, ба ин минтақа барои истироҳат биёянд. аз дигар тарафи ҳамин бӯстонсароҳо, дӯстони азиз, дарё мегузарад. беҳад обаш соф, капка буд. чӣ хеле ки худатон ҳозир мебинед. дар ин ҷо ба фикрам боз ҷойҳои нав барои истироҳат тайёр карда истодаанд. сохтмон рафта истодааст ва мо онҷо камтарак тамошо кардем. некем хавфнок, дӯстони азиз, ягон ҷои хеле маҳкам нест барои кӯдако, беҳад хавфнок. як ду дақиқа тамошо карда ба ҷои худамон баргаштем. вақте ки шумо ин ҷо оилавӣ ё бо дӯстонатон меоед, бовар кунед чӣ хел гузаштани вақтро намефаҳмед. як рӯзи мо мисли 1-2 соат дар ин ҷо тез сипарӣ шуд ва мо аҳли оила хеле қаноатмандем аз истироҳати худ ва ба шумо низ тавсия метиҳем ки ба шаҳри норак ба бӯстонсароҳо омада истироҳати хубу бо фароғат намоед. боқӣ сиҳатманду саломат бошед.